бо фазои варзишӣ зиндагӣ кардан ҳамин қадар аҷибе аст ки агар рӯзе риштаи ҳаёти варзиш канда шавад мисле ки дигар зиндагӣ карда намешавад. инро шахсоне мефаҳманд ки бо варзиш зиндагӣ мекунанд. Фирдавси Хурсанд имрӯз топ хабарҳоро аз олами варзиш баротон мегӯяд. рафтем. дастаи Ювентуси Турин барои ивази Мауритсио Сарри дар курсии сармураббигӣ бо 5 мутахассис дар робита буданд. ин дар ҳолест ки раҳбарияти дастаи Ювентус ба як шарт бо Сарри кор мекунанд ки агар дастаи Туринӣ ба даври якчорниҳоии Лигаи Чемпионҳо роҳ ёбад. хулас мақсади гапа фаҳмидед? агар дастаи Ювентус дар бозии ҷавобӣ аз дастаи Лиони Фаронса шикаст хӯрад, пас гудбай Сарри, агар не дар ин симат мемонад. аз ин рӯ дастаи Ювентус аввал ба сармураббии дастаи Реал Мадрид Зинедин Зидан робита намудааст. Зидан ба онҳо ҷавоби рад гардонида гуфтааст ки ҳоло хостори тарки Мадрид нест. дар ин баробар туриниҳо бо Мауритсио Почеттино, собиқ сармураббии дастаи Тоттенхем, сармураббии Латсио Симоне Инзаги, Лучано Спалет ва Ҷанпьеро Гасперини дар робита буданд ва ҳоло касе аз онҳо ҷавоб нагардонидааст. хулас туриниҳо мехоҳанд аз заҳри дуди сигори Сарри халос шаванд. ҳамин қадар гап. дар майдонҳои сабзи Олмон садои мухлисон баланд мешавад. ин тасмими Лигаи футболи Олмон аст ки имрӯз дар сомонаи расмияшон расонаӣ шуд. тибқи қарор онҳо қоидаҳои нави мухлисиро дар майдон таърезӣ карданд ва он ҷо гуфта мешавад ки мухлисон тибқи қарори мазкур ба майдон аз аввали мавсим роҳ дода шаванд. дар ин ҷо чандин қоидаҳое ҳаст ки бояд аз ҷониби мухлисон риоя шавад. онҳо бояд фосилаи байни якдигарро нигаҳ доранд ва истифодаи ҳама намуди машруботи спиртӣ қатъиян манъ аст. хулас барои пешгирии хуруҷи вируси корона Лигаи футболи Олмон чунин қарор баровардааст. агар он ҷо нӯшидани машрубот манъ бошад, пас минбарҳо боз холиянд. ҳабиб Нурмагомедов дар инстаграми худ аз тамрину тайёрияш муқобили Дастин Геҷи дарак дод. ӯ дар саҳифааш аксеро гузошт ки дар там ба истилоҳ футболкаеро пӯшидааст ки дар он нишони мамлакати Узбекистон нақш ёфтааст ва ин барои ҳамаи сифорабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ номаълум боқӣ монд. ӯ зери акси мазкур навиштааст ки суолҳо ҳамеша зиёданду кам не. асос ту бояд ба ҳамаашон ҷавоб дошта бошӣ. то рақобат 80 рӯзи дигар боқӣ мондааст, гуфтааст ҳабиб Нурмагомедов. рақобати онҳо рӯзи 24 октябр дар Абу-Даби баргузор мешавад. аз ҳама трансфери қиматтарин дар Премер-лигаи Англия аз миёни футболбозони англисӣ Ҷейдон Санчо мешавад, агар ба шарта ин трансфер амалӣ гардад. дастаи Манчестер Юнайтед тасмим гирифтааст ки Санчоро аз Борусия бо нархи 100 миллион евро бихаранд. девҳои сурх маблағи гузаришро дар муддати 3 сол медиҳанд. бар замми ин 20 миллион еврои дигар ба сифати бонус дода мешавад. The Guardian хабар медиҳад ки маоши якҳафтинаи Ҷейдон Санчо дар Манчестер 280 000 евроро ташкил медиҳад. ин пула бину гапа бин. Жозе Маурино дар вақти тамрин ба футболбозони дастаи Тоттенхем шикоят бурд ки ҳама номи маро нодуруст талаффуз мекунанд. ин навор дар саҳифаи твиттери Энни Мак расонаӣ шуд. Amazon Prime доир ба мавсими ояндаи дастаи Тоттенхем Хотспур сабти филми ҳуҷҷатиро бо номи All or Nothing оғоз кард. як тизери хурдака ки ин филм дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд ки он ҷо Жозе Маурино дар вақти тамрин ба бозингари ҷавон Яфет Танганга дар мавриди талаффузи дурусти исми сармураббӣ суҳбат мекунанд. Жозе Маурино ба ин футболбоз шикоят мебарад ки ман то ҳол нафаҳмидам ки исми бозингареро хато талаффуз карда бошанд. ҳама фақат номи маро хато талаффуз мекунанд. ҳама маро Хосе мегӯянд. ман Хосе нестам. ман Жозе ном дорам. Жозе, мегӯяд сармураббии дастаи Тоттенхем Жозе Маурино. мистер Маурино, мо тоҷикистониён шуморо Жозе мегӯем, на Хосе. зиқ нашавед. собиқ боксчии машҳури ирландӣ дар вазни сангин Кевин Макбрайд Майк Тайсонро ба рақобат даъват кардааст. ин дар ҳолест ки охирин рақобати худро Тайсон маҳз бо Кевин гузаронида буд ва аз охирин рақобат Майки оҳанин хотираҳои хуш надорад.
чунки дар ин рақобат Тайсон шикаст хӯрда буд. Кевин Макбрайд дар як суҳбати хуса бо рӯзноманигорон гуфтааст ки биёед ин корро мекунем, муайян кунед ва ман хурсанд мешавам ки бо ӯ як маротибаи дигар рақобат мекунам. боварӣ дорам ки Тайсон розӣ мешавад, чунки ӯ фаромӯш карда наметавонад мағлубияташро. ман ба ҷону дил бо ӯ рақобат мекунам. гонорари ин вохӯрӣ кӯмак мекунад то ман маблағи хондани фарзандонамро пардохт намоям, гуфтааст Кевин Макбрайд. боз гап сари пул. ин пул кадом рӯз сари ҳамамонро мехӯрад. боз як хабари дигар аз UFC. мисле ки онҷо рӯзҳои охир гапу калочаҳо зиёд аст. шумо ёд доред барномаи қаблиро ки ман онҷо як сухани ҳабибро нисбати геҷи баротон гуфта будам? ҳабиб навишта буд ки ман дастим Парье ё Тони Фергюсон нестам. ман геҷиро ба уқёнуси бузурге мебарам ва ғарқаш мекунам. хулас ба ин навиштаҳои ҳабиб рақиби асливу усулии доғистонӣ Конори ирландӣ ҷавоби таҳқиромез навиштааст. зери навиштаҳои ҳабиб чунин сатрҳо аз номи Конор пайдо шуд. ҳабиб, ту бояд ин тавр менавистӣ: ман гирди октагон медавам ва зуд ба оғӯш мегирам. дар даҳум сонияи рақобат аллакай пойҳоро қабида ба замин хоб меравам ва фикри ӯро мекунам ки чӣ хеле аз гулӯяш дошта буғӣ кунам. инро Конор навишту зуд тоза кард. аммо истифодабарандагон инро кайҳо сурат гирифта дар телефонашон нигаҳ доштаанд. сабки рақобати ҳабиб якум бор нест ки аз ҷониби мухлисону рақибонаш мавриди танқид қарор мегирад. ба ҳамин тамом, то барномаи дигар, хайр.